Blacklist Badik Memnunum şagiryanakı Mara azob nate Memnunum şagiryanakı Memnunum şagiryanakı Axi Batoq tati aşka etdinem darım Arrangement boy Amer Запьявоз аз студияи Best Rap Stars Records. Медонум намехоҳӣ огоҳ боши мои дардат неки фаҳмиду шавҳарат намерасидай ба қадр депар шикастаи ма мемулум шагирянаки ҷон ма ҳозира метумад ма ҳаму майдаҳаки ма ҳаму яки ақлиш намегирад да ягон кор майдаҳаке ки да 17 солаги арӯз шашу дод ма ҳаму яки чашидам маззаи банги чарса ма ҳаму кӯдаке ҳастам май дастам гирифти даста баъди шу каданат ҳароми ақли ма пухта шида хидмати пора кардам дӯст доштам нодихта шида ки берам одам нашидӣ ма бас накардам ай ту да хушрӯву шомад не ки ма ҳавас накардам бадик бас ки ҳичка нарасид ба қадри сӯхтанат аю да хушрӯва шомада дӯст медорем гуфтанат ма да ғайри ҳарфи ме дарконеста ягон зотуш рӯзе мия пеши ҷонуш не ки болои хака ҳаму ҷоа мехоҳам бинам чеҳраи хадота баъд як чизи дига бифаҳмошу вигадота ки ай пешим наброя ба номи аллоҳ гуфтестам реза мекунам бала болади солай ки ман сӯхтестам аски эқам задаи қамарду машиқ нестай не иқа ошиқ чени ма ҳама надидестам мара мегӯ чӣ ғам дорӣ ки аю бо фарқ доштам ӯ ошиқи машиқа нашиқи ман зар дошт ман надонистам филмати то охир ту даш мекунам чӣ хати нағзаш бинӣ дига касаш бахчӣ мекунам коша аввал медонистам бевафои ту медонистам ба худо намерафтам ай қафои ту гадо рӯзое ки бети ман хизда будам сад бак дию меташ рӯ ба рӯ хизак будам натонистам харида падаркаш кунам дата не ки аи так калоша язно падака гадата катаги дару миллион фахрат беҳисоба даеди соли зиндагида қисматат азобат соҳиби кӯдак нашиди байни раҳда мондакат пират кадаеди сол бисёр азоб додакат дастои ма бастаги ай коре кардан намеша ранги ту духтаре беақл доим пишти дар меша ишавам хова дидам нома гирифта гирья кадести мардум мега мурдаю не ки бовар накадести ба хайр боша хови ма худое чӣ нашава мурданам қариб омадай бигениш ки зиғ нашава э беурам зиғ намеша уя намуд берам ай дига намерам на горни алиш мекунам раҳма ба хайр боша хови ма худое чӣ нашава мурданам қариб омадай бигениш ки зиғ нашава э беурам зиғ намеша уя намуд берам ай дига намерам на горни алиш мекунам раҳма тақдимот аз VIP Rap